салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯза мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳ Мансур. якхонага квартира дар 19-ум этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Гифразем. якхонага квартира дар 12-ум этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. доми 14 ошёна мебошад. ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восед, ҳаи Қайнар. 7.5 сотиқ замин дорои 3 дархона бо 2 калидор ва 1 подвал мебошад. об дар дохили ҳавлӣ мебошад. свет ҳастак. аловхона, баня, анҷомхона, навес дорад. нархаш бошад 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикии хона мактаб, садик мебошад. ремонти хона миёна мебошад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамҳои имо ватсап ҳастад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Гипразем, дар назди ҷамоати Чимтепа. духонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. хона боз алиша мешавад бо мошин. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар автовокзал. якхонага квартира, духонагаш кардагиянд, дар 8-ум этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 295 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 1-ум этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 134 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Зарафшон, рӯ ба рӯи посоли Америка. духонага квартира дар 10-ум этаж қарор дорад. 56 метр квадрат мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартира намасрокаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Балх, дар наздикии ГАИ. Духонага квартира дар 12-ум этаж қарор дорад. 63 метр квадрат мебошад. Нархаш бошад 215 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суви доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш соатфоизаи. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در فیض‌آباد. 15 سوتیق زمین، 3 در خانه، بنیه حاجت خانه، آب سوی دائمی هست. حاجت‌هاش همش ساعت فایزه. نرخش باشد 180 000 سامانی با سودا می شود. ریمانچ خانه میانه می باشد. خانه سراش نفروخته می شود. سوم لازم شده است. گرد خانه محکم کردگی می باشد. خریدار انیق باشد. رقم‌هاشان در روی اکران. زنگ زنید، از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید، به شما انشالله ارزان